салом алейкум дӯстон, бародарон ва тамошобинони ҳамешагии канали мо. Бародаро, ҳама каса хушомадед ба канал. Дар навори имрӯза якчандта мошинҳои нав қабул кардем, ки пешкашро мегардем. Мошинҳо аз ҳар минтақаҳои Тоҷикистон ҳастанд. хоҳиш мекунем видеоро то охираш тамошо кунед, лайк ва обуна шуданро фаромӯш накунед ва зангулаи канала пахш кунед, чунки ҳама рӯза аз наворҳои нав бохабар шавед. раҳмат бародаро барои дастгирӣ, барои лайки обуна шуданатон. Аз дастгирии ҳар яки шумо миннатдор ҳастем. Дастгирии шумо пешравии мо ҳастай. хоҳиш мекунем ки дар комментариё фикрҳои худро нависед ва бародароне ки мошин, хона, замин, квартира чизе барои фурӯхтан ё ки реклама дошта бошед, метавонед дар номерои имо ватсапи мо ки рӯи экранда ҳастай сурат ва маълумоташро равон кунед. Дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. ва як бори дига хоҳиш мекунем ки бародароне ки бори аввал каналда меҳмон ҳастед, ҳатман обуна шуданро фаромӯш накунед, чунки дастгирии шумо пешравии мо ҳастай. Мегзарем ба қисми эълонҳои имрӯза. рафтем. мошини фурӯшӣ ҳастия бародаро. Suzuki Grand Titar, солиш 2008 сол. Сӯзишвориш бензин, кузов внедорожный, объем 2.4, коробкаш автомат, ҳолаташ бениҳоят хуб. мошин бародаро састаниш хубай, мотор, коробка ходовой 100%. ягон камбудӣ надорад. Бародар даст 40 сум дар кораи фурӯхта мешавад. қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нарша 45 000 сомон мегӯяд. хайдори аниқ бошад, бо камтар савдо мешавад бародаро. мошини хубай, нарша арзон монда, сабабаш бародаро 40 сум дар кораи. ин хеле мошина бародаро қиматтаранд нисбати нархи мондагии мо. касоне хайдор бошед, марҳамат, рақами рӯи экранда муроҷиат кунед. дигар мошини мо бародаро ВАЗ 2115 ҳастед, солиш 2004. сӯзишвориш газу бензин, кузов седан, объем 1.5, коробкаш механик, ҳолаташ хуб. мошин бародаро ҳуҷҷат дорад, мотор, коробка ходовоиш соза. қарор дорад дар ноҳияи Нуробод. нарша 21 та мегӯяд, бо савдо мешавад. бародароне ки хайдор ҳастед, метавонед ки рақами рӯи экранда занг занед, маълумоти пурратара аз соҳиби мошин дастрас кунед ва дастгирии моро фаромӯш накунед. ҳатман лайк гузоред ва каналда обуна шавед. раҳмат барои дастгириятон. мошини навбатӣ бародаро Starx аста, ки бисёртар мепурсиданд. солиш 2000, мотор бародаро 3. сӯзишвориш газ, коробкаш механик, ҳолаташ хуб. мошин ҳуҷҷат дорад, мотор, ходовой ҳамаш соза мегӯяд. нахаду мегирӣ, ҳайр мекунӣ. қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат. нарша 55 та мегӯяд. мошинхари аниқ боша мегӯяд биё ай пеш мошина бина, ҳай кина маъқул шавад, савдо мешавад назди мошинда. бародароне ки хайдор ҳастед, марҳамат, рақами рӯи экранда муроҷиат кунед. ва касоне мошин, хона, замин дошта бошед, дар имо ё ки ватсапи мо сурат ва маълумоташро равон кунед. дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. мошини дигари мо бародаро Toyota Box ҳастед, солиш 2014 сол. сӯзишвориш бензин, коробкаш автомат, мотор D. састани мошин 100%, нахаду ҳамаш 100% кор мекунад. ҳуҷҷатам дорад. мошин қарор дорад бародаро дар Самарский област, город Тольяттия. нархи бародаро мошина 1 750 000 рубл мегӯяд. хайдори аниқ бошад, бо мегӯям муомилаам дорад. марҳамат, хайдор бошед, рақами рӯи экранда ватсапам ҳаста, метавонед ки муроҷиат кунед. бародаро каравани пурасои пурсидагӣ буданд. якта ёфтагем, солиш 97 сол. сӯзишвориш газ, бензин, кузов универсалный, объем 1.6, коробкаш механик, ҳолати мошин мегӯяд соҳибаш ки хубай, нахаду ҳамаш кор мекунад. мошин қарор дорад дар ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ. нарша 26 та мегӯяд, бо муомила дорад. чӣ хеле ки мебинем бародаро, бампери хафош камтар сарапидани дорад. мақсад ки расходаш камтар бародаро, меличёвка корай. касоне хайдор бошед, марҳамат, рақами рӯи экранда занг занед.
мошини албатта бародаро мошини ГАЗ-53 ҳастад, ки бародаро комментарияда пурсидаги буданд. мошин самосавали солаш 1990. коробкаш механик, ҳолатиш хуб, кузоваш тоза бародаро, пусидаги надорад, састани мошин нахадвай, фақат мегирӣ ҳайр мекунӣ. балоношам ҳолати беҳтарин доранд, қариб ки ҳамаш бародаро 100% нав. қарор дорад дар шаҳри Исфара. нарша бародаро 30,000 сомон мегашт, сорошна сум дар кор будай. харидори аниқ боша бо камтарак савдо дора. касоне харидор боша метавонӣ ки рақамҳои рӯйкунанда муроҷиат кунӣ. ин буд якчанда мошине ки мо дастрас кардем ва пешкаши шумо гардонидем. шуморо манфи мошин, хона, замин, квартира чизе бораи фурӯхтан ёки реклама дошта бошед, дар имо ёки ватсапи мо сурат ва маълумоташро равон кунед. дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. ва касоне ки каналда меҳмон ҳастед, хоҳиш мекунем ҳатман обуна шавед, чунки ҳама рӯза аз наворҳои нав бохабар шавед.